ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони муҳоҷир, шабакаи голос мигранта мебошад. чӣ тавре ки худи шумо медонед, шабакаи голос мигранта бисёре аз наворҳояшро бо дархосту хоҳиши тамошобинон тайёр мекунад ва имрӯз ҳам ин видеое ки мо тайёр кардем барои шумо ҳаст ва бо дархосту хоҳиши муҳоҷирон аст ки мехоҳанд онҳо яъне тариқи интернет дар хона чӣ бо компютер ва ё ин ки чӣ бо телефон бошад онлайн тафтиш кунанд ки патенти онҳо ҳоло ҳам фаъол аст ё ин ки ӯро қатъ кардаанд ва мехоҳанд ки ҳаминро тафтиш кунанд ва ҳамчунин инн худро. чӣ тавре ки мебинед, мо дар ин ҷо бо ду сомона кор мекунем имрӯз. яке аз ин сомонаҳо сомонае ҳаст ки ҳамин сомонаи Сахарова аст, многофункциональный миграционный центр город Москвы, ва ҳамчунин як барои мо имконият медиҳад ки патенти худро проверка кунем, яъне провер патент. ва мо дар ин ҷо метавонем патенти худро тафтиш кунем ки ин патенти мо фаъолият карда истодааст ва ё ин ки қатъ карда шудааст. ва ҳамчунин сомонаи дигаре ки мо истифода мебарем имрӯз, сомонаи яъне официальни сайти федеральной налоговой служба мебошад ки дар ин ҷо мо метавонем инн худро бифаҳмем ки инн мо фаъол ҳаст ё не ва кадом рақамҳо ҳаст. мо дар ин ҷо ҳоло ҳамин катакҳое ки ҳаст пур мекунем ва инн мо рақамҳояш дар ин ҷо пайдо мешавад, агар дар номи мо инн бошад, агар набошад пайдо намешавад. бо иҷозати шумо ман мехостам имрӯз алоқамандии яъне ҳамин патент бо инн, яъне инҳо ба якдигар чӣ алоқа доранд, ҳар ба шумо фаҳмонда бидиҳам. вале пеш аз оғоз намудани навор ман мехостам ба шумо дар як масъала суҳбат кунам, яъне ки баъзе аз тамошобинони мо дар комментарияҳо барои ҳамон рекламаи таксиҳо ки мо реклама мекунем шикоятҳои худро менависанд. ба онҳо гуфтанӣ ҳастам ки агар ба шумо лозим набошад, ба дигарон лозим аст, чунки мо ба ҳамин таксиҳо занг задем ва пурсидем ки аз ҳамин рекламаҳои мо ба шумо муроҷиат мекунанд ва онҳо гуфтанд ки хело ва хело муроҷиат мекунанд. яъне фикр мекунам ки ин ҳамон нафароне ҳастанд ки аз дигар шаҳрҳо ҳастанд, шояд аз Санкт Петербург, аз ҳамин ҷоҳо бошанд ки мо реклама мекунем таксиҳои фақат Москваро. дар оянда насиб бошад таксиҳои Санкт Петербургро ҳам реклама карданӣ ҳастем, яъне дар як ҳолат рақамҳои таксиҳои Москва дар ин ҷо мебарояд ва рақамҳои таксиҳои Санкт Петербург дар ин тараф мебарояд. ҳоло мо бояд бо таксиҳои Санкт Петербург ҳамкорӣ кунем ва яке аз беҳтаринҳои онҳоро ёфта барои шумо пешниҳод намоем. чӣ тавре ки мебинед, мо ҳоло фақат рақамҳои таксиҳои Москваро дорем, ҳамон таксиҳое ки ба гуфтаи мо беҳтаринҳо ҳастанд, чун тӯли як моҳ бо онҳо сару кор дорем ва ҳеҷ шикояте аз онҳо нагирифтаем. ба шумо тавсия медиҳем ба ҳамин рақамҳо занг занед ва ба сарҳади Қазоқистон шуморо бурда мебиёранд. хуб, мегузарем ба навори худамон. биёед оғоз мекунем аз оне ки мана ҳамин патентро ба мо кӣ медиҳад. патентро ба мо медиҳад Федеральная миграционная служба. ва дар қафои патент нишон дода шудааст таърихи рӯзи додани ҳамин патент. яъне мана патенти ман дар ин ҷо нишон дода шудааст ки ман патенти худро 17 октябри 2017 сол гирифтам ва ман бояд ҳар моҳ дар ҳамин рӯз, яъне 17 4500 рубл, чун ман дар Москва ҳастам, 4500 рубл ман бояд пардохт намоям. бисёриҳо мегӯянд ки ман пардохт менамоям мувофиқи ҳамон чеке ки аввалин бор пардохт намудам. дӯстони азиз, ин хато аст. шумо инчунин накунед. аввалин чеки ман рӯзи 25 аст, яъне ман рӯзи 25 рафта Сахарова патенти худро гирифтам ва 4200 супоридам. чеки якумини ман 25 аст, вале ман набояд ба ин рӯзи 25 ҳар моҳи оянда пул супорам. не, мо бояд патенти худро ҳар моҳ ҳамон рӯзе супорем ки дар қафои патенти мо рӯзи дода шудани патент навишта шудааст.
вале ман метавонам ки патентро пулашро дар 17 неу дар 10 супорам, дар 15 супорам. баъзе овозаҳо ҳаст ки мегӯянд агар шумо дар 5 рӯз пеш ё ки 1 ҳафта пеш супоред, шумо маҷбур мешавед ки ҳар моҳ дар ана ҳамин рӯз супоридан гиред. Не дӯстон, ин хел нест. фарқ надорад ки шумо 1 рӯз пеш месупоред ва ё ин ки 10 рӯз пеш месупоред, ин маблағи шумо дар ҳамин баланси шумо дар ининени шумо меистад ва ана ҳамон ҳар рӯзе ки дар патент дар қафоаш нишон дода шудааст, ФМС ана ҳамон рӯз ба иннени шумо муроҷиат мекунад ва аз ҳамон ҷо ҳамин маблағи даркории худашро мегирад. фикр мекунам ки шумо алоқамандии иннен ва патентро фаҳмидед. биёед акнун шурӯъ мекунем ба тафтиш намудани патент. биё мо тафтиш мекунем ки патенти мо фаъол аст ва ё ин ки ӯро қатъ кардаанд. мо дар ҳаминҷа медароем, дар ҳамин сомона. ман силкаи ин сомонаҳоро дар описанияи видео мемонам ва ҳатто дар аввалин комментария мепартоям ки шумо бубинед ва даромада шумо низ метавонед тафтиш кунед, чӣ тариқи телефон бошад ва ё ин ки тариқи компютер, фарқ надорад. хуб, дар ин ҷо дута ҷо ҳаст ки мо метавонем галочка бимонем, яъне ки ё инашро ё болоияшро. агар мо дар болоияш галочкаро яъне нуқтаро гузорем, барои мо фақат пур кардан лозим меояд серия ва номер патент. яъне дар ҳамин ҷо серияро менависем. чӣ тавре ки шумо медонед, серияҳои патентҳои Москав бисёраш бо 77 сар мешавад. аз ҳамин лиҳоз мо 77 менависем ва номер патент. ман ҳам хел рақами патентро ворид месозем ва ин катаки навбатие ки шумо мебинед, пур карданаш шарт нест, чунки мо дар боло нуқта гузоштем. агар мо дар поён нуқта мегузоштем, пас барои мо зарур меомад ки мана ин катакҳоро пур кунем ва барои ҳамин дар ин ҷо мо ҳамагӣ се ҷойро пур мекунем. якум серия, дуюм рақами патент ва сеюм дар ана ин ҷо код на изображение, яъне ки ҳамин коде ки дар расм мебинем. хуб, ҳоло ин кодро ҳам мезанем, яъне 6287. ба шумо мегӯям ки ин ҳар дафъа иваз мешавад, яъне вақте ки шумо ҳамин корро мекунед, он рақамҳои шумо дигар аст дар он ҷо. ва тугмачаи проверит пахш мекунем ва мунтазир мешавем ки чӣ мешавад. хуб, ҷавобаш баромад ки неверно указан код подтверждения. мо ҳамин кодро хато задем. дубора коди навро мезанем 8736. проверит. ба мо чунин ҷавоб омад: у вас просрочен один платеж на сумму 4500. хуб, ин чӣ маъно дорад? яъне ки патентамро ман рӯзи гузашта, яъне дина, пулашро супорида будам ва дар ин поёнаш дар ин ҷо навишта шуда ки маблағе ки мо мегузаронем дар патентамон дар муддати 5 рӯзи корӣ мегузарад. яъне ин маблағ ҳоло дар иннени мо рафт расид ва дар муддати 5 рӯз ҳамин ФМС ин маблағро аз иннен мегирад. ва агар аз шумо ҳам ҳамин чунин хабарро ки дидед, ташвиш нашавед. маълум аст ки 5 рӯз пас бо тафтиш мекунем ва он ҷо ҳатман ки дигар хабар мебарояд. агар дар он ҷои у вас просрочен 1 нею 2 бошад, пас шумо дониста бошед ки яъне ки аз моҳи гузашта ҳам патенти шумо қабул нашудааст. якаш беташвиш аст. агар шумо ҳам мисли ман рӯзи гузашта патенти худро пулашро супорида бошед, ман дина супоридам ва то 5 рӯз ҳамин хел буданаш мумкин. ин беташвиш аст. мегузарем ба тафтиши иннен. хуб, дар ин сомона мо иннени худро тафтиш мекунем. аз ҳамин катаки боло оғоз мекунем, яъне дар катакҳое ки мана ҳамин хел ситорачаи сурх ҳаст, дар болоаш мушакро мемонем ва мегӯяд ба мо ки ин чӣ маъно дорад. обязательно для заполнения. дар бисёри сайтҳое ки онлайн ҳастанд, тафтиши ягон чиз
ҳамин хел агар шумо мебинед сурх, ин маънои онро дорад ки ҳамин полия ҳатман бояд пур карда шавад. Ва мо ҳоло пур мекунем ҳамин полияро. Якумаш фамилия, дуюмаш имя, сеюмаш отчество. Агар шумо отчество надошта бошед, шарт нест инро пур кардан, дар ҳолате ки мана инҷо нуқта мегузоред ки нет отчество. ҳамин нуқтаро ки гузоштед, ин катак яъне ки неактивни мешавад. Ба тоҷикӣ чӣ мегӯянд? нофаъол мегӯянд. Неактивни мешавад ва ин ҳатмӣ намешавад барои шумо. Агар отчество дошта бошед, ин галочкаро намонед ва отчествои худро нависед. Дата ражденияи худро дар инҷо менависем. Аввал рӯз, баъд моҳ, баъд сол. ана ин полияш ки ин катакаш сурх надорад, исторача место рождения ҳатмӣ нест, пур намекунем. Ва инаш бошад вид документ, удостоверяющего личность. ин ҳуҷҷати муайянкунандаи шахсӣ дар инҷо нишон дода мешавад, чун мо паспорт иностранного гражданина мо ҳаминро мегузорем ва ҳамин ҳуҷҷати гузоштаро дар инҷо серия мегӯяд. серия ва рақамашро мегузорем. Чун паспортҳои мо ки серия надоранд, агар паспортҳои 5 сола бошад ва ё серия доранд, вале паспортҳои 10 сола серия надоранд, мо ҳам ту рақамашро менависем. Ва баъдан дата выдачи документа, ҳамин шиносномаамонро, муҳлати дода шуданашро низ мо бояд ҳаминҷо бинависем. 17/08/2017. хуб, ин ҳам ба мисли ҳамон сомонаи патент код дорад. мана ҳамин рақамҳоро бояд мо инҷо нависем. обновить мекунем хубтараш. дурусташро аз сари нав менависем. 05/14/97. отправить запрос. мана бародарони азиз, чӣ тавре ки шумо мебинед, мана инҷо инн, яъне ки иннни ман пайдо шуд. чӣ тавре ки мебинед, мана 77/511 ва давомаш, хулоса иннни ман пайдо шуд. яъне ки дар ному фамилияи ман яъне инн ҳаст. ва ҳамин рақаме ки шумо мебинед, патенти худро мегиред ва дар патенти шумо ҳам ҳамин инн бояд бошад, яъне дар бари поёнаш ҷо ҳаст. ва онҳое ки инн дар патенташон нест, худашон рафта инн гирифтаанд, метавонанд ҳамон инн гирифтаашонро ба ҳамин муқоиса кунанд ки ҳамин инн дар ному фамилияи онҳо ҳаст ё не. хуб, фикр мекунам ки ин ду чизе буд ки ман ба шумо фаҳмонидам. каме маълумот гирифтед, ҳарчанд ки видео бисёр дурдароз буд, бетайёрӣ мо ин наворро кардем. хуб дӯстони азиз, ин буд он ду сомонае ки барои шумо пешниҳод намудем. яке бошад барои тафтиш намудани патент ва дигар ҳам барои тафтиш намудани инн. хурсанд ҳастем агар тавониста бошем зарре ба шумо ёрдами худро расонида бошем. агар ин навор ба шумо маъқул омад, пас ҳатман ӯро дар дигар шабакаҳое ки шумо ҳастед ба монанди фейсбук, вконтакте, намедонам одноклассники, дар онҷоҳо поделиться кунед. худ обуна шавед дар шабакаи мо, чунки мо ҳамеша наворҳои барои шумо тайёр мекунем. класс монданро фаромӯш насозед, чунки мо аз он мефаҳмем ки наворҳо ба шумо то кадом дараҷа маъқул шуданд ё на.